тадқиқоти муосири илмӣ таҷрибаҳои воқеии ҳаёти пурра собит карданд, ки ҳар қадар сатҳи таассубу хуруфотпарастӣ дар байни мардум боло равад, ҳамон қадар мушкилоти равонӣ, ахлоқӣ, маданӣ ва сиёсии мафкуравии аҳли ҷамъият бештар мегарданд ва монеаҳо дар роҳи пешрафти рушду инкишофи ақлонӣ ва иҷтимоию фарҳангии ҷомеа афзун мегарданд. мо имрӯз дар асри 21-ум, асри пешрафту дастовардҳои бесобиқаи технологӣ зиндагӣ дорем, вале бо вуҷуди ин ҳанӯз дар ҷомеаи дунявии мо шаҳрвандоне пайдо мешаванд, ки пойбанд бар андешаву мафкураи ҷоҳилона, хуруфотӣ буда ба доми ашхоси авомфиребу мутаассиб гирифтор мешаванд. роҳи ҳалли мушкилоти зиндагии худро дар назди ин қалобон меҷӯянд ва дар натиҷа туъмаи доми макр ва фисқу фуҷури онҳо мегарданд. яке аз чунин ашхоси бадандешу бадкор Саидов Раҷабалӣ Соҳибович, лақабаш мулло профессор, соли таваллудаш 1971, зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Шарораи шаҳри Ҳисор, собиқ аъзои ташкилоти террористии ҳизби Наҳзати Исломӣ мебошад. ӯ таълимоти аввалияро дар назди фаъолони ташкилоти террористии ҳизби Наҳзати Исломӣ дар шаҳри Ҳисор гирифта, баъдан бо даъвати онҳо худаш низ ба сафи ин ташкилоти эфротӣ пайвастааст. баъди манъ шудани фаъолияти ин ташкилоти террористӣ аз узвияти он баромада бошад ҳам, аз содир кардани кирдорҳои пасту разилона зери ниқоби дину мазҳаб даст накашидааст. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. کیستی تو کافر هستی یا مسلمانی؟ نفهمیدم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. کیستی تو کافر هستی یا مسلمان؟ Саидов Раҷабалӣ бо фиреби муолиҷаи дардмандон ва кушоиши кори эҳтиёҷмандон тавассути дуохонӣ ба аъмоли маъмулии қалобӣ ва фиребгарона аз қабили бахткушоӣ, гармсозӣ, ҷинбарорӣ ва гӯё шифобахшӣ аз безориётӣ машғул буд. аксарияти муштариёни ӯ занону духтарони дорои эътиқоди баланди динӣ ва аз лиҳози донишҳои дунявӣ бесавод буданд. маҳз аз ҳамин омил истифода бурда Саидов Раҷабалӣ бо роҳи раҳгумсозӣ баъзе аз онҳоро бар ивази нагирифтани маблағи ба ном даму дуо ба корҳои зишту беномусона, ҳамхобагӣ, ҷиҳати қонеъ гардонидани нафси ҳайвонияш моил месохтааст. бовар намекунам ака, дига ягон муллора бовар намекунам. бовар намекунӣ? гӯш кун, иматра ягон кори бад накардам. чӣ қад дод мезанӣ? дод назан беҳуда. ака, и кори бадай, наход шумо ҳам хелӣ кунен, ами кори кардаи шумо дар дини ислом равоай? ту кори хита мекунӣ? ман кори хидма мекунам. чӣ кори бад кардам? ҷои афсӯсу надомат аст, ки новобаста аз роҳандозӣ шудани чораҳои пешгирикунанда ва борҳо ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудани чунин ашхоси авомфиребу фасодкор, ҷомеаи мо аз ин вабои мағзхӯру ҷоҳилона халосӣ намеёбад. зеро ҳанӯз зиёданд онҳое, ки ҳақиқати оғозшудани даргириҳои шаҳрвандии солҳои 90-уми асри гузаштаро дар ҷумҳурии худамон, ваҳшонату қатлу куштори давомдори имрӯзаро дар аксари кишварҳои исломии минтақа дарк карданӣ нестанд ё фаҳмида наметавонанд. ҳамаи ин фоҷиаҳо маҳз аз пойбандӣ бар таассубу хуруфот сар зада буданд. таъмини сулҳ, осоиш, оромӣ ва рушди тараққии кишвар бо хоҳишу иродаи ҳар фарди ҷомеа пайвастагӣ дорад. мо имрӯзу фардои худро бо дастони худамон месозем. аз ин роҳ ҳар як фарди ҷомеа бояд ҳушёру зерак бошад, ба доми фиреби ашхоси мутаассиб ва зинокор наафтад. ояндаи давлату миллат аз сатҳи дониш, маърифат ва ҷаҳонбинии одамони солими ҷомеа вобастагӣ дорад.